масъалан ҳолате шава ки ҳамин рӯз охирон рӯзи шумое дар дунё будан бигем ва шумо як шанс дорем ки як нафар да телефон кунем. шумо ки да телефон мекарден ва чӣ мегуфтем? ҳама одами наздиктаринам ки мақсад бояд амуро занг бизанам, мабодо вафот мекунам. Ки да телефон мекарден чӣ мегуфтем? ҳама беҳтарин ба фикри ман ки не толка ба фикри мера ҳама медона аввалин хайри хис мегум дӯстат медорам. яъне меги ки бигем ки мақсад ай дунё гузаштанатона мегем, мақсад як ҷаҳат бо ғамгин мешава ё ки ҳамихе мегем? Не хай мегум то што ман тра нағз мебинам а ёд набирор. Не ки намегумш ки ман мебирам. чӣ мегем? чӣ гуфтанаш фақат дар ҳамон вақт ҳис мекунӣ. хел ҳечи гуфтанро намедонам. фақат дар ҳамон ҳолата бошид вақте ҳазор як дард гуфти гап чизе дошта бошид надошта фақат дар ҳамон ҳолат метавонӣ гапта гуфта. ҳечи гуфтан наметавонам. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорен, ҳама вақт канали моро дастгирӣ мекунем. чӣ хеле ки медонем ватанда қарор дорем ва ростӣ бекор мондем. гуфтем ки як видео кунем, як каме ҳам боша, шавқовар боша. видео чӣ хел мешава ма шумода фаҳмонам ки нафарҳое ки мегзаранд мерем саволшон метем, мегем масъалан ҳамин рӯз охирон рӯзтон боша, ҳамин ҳолат шава ки ҳамин рӯз охирон рӯзтон боша ва як шанс дорем ки як нафар да телефон кунен. мепурсем ки ки да телефон мекунен ва чӣ меген. иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки гуфти рӯзҳо интерес набошад, шумо дастгириро ёд набароре ва видеоро мекунем. нимша дар канали худам мепартом, ними дигаша дар канали и бародар мемонем. ҳама вақт медоне ки рекламамон мешавад. як касаи хидма мемонам ай ки ҷой ба ки ҷой боша, ай Россия ба Тоҷикистон ё ки ай Тоҷикистон ба Россия ба нархи рубл, фақат Тоҷикистон Россия не, Қазоқистон, Узбекистон, Туркия ки ҷой боша ба нархи рубл ба дили пир харидорӣ кардан метавонед. ва ай тараф як касаи бародара мемонам ки дар Тоҷикистон барои бигем ки картаи Россия да перевод кардан, банк рафтан дар кора ё ки комиссия мегирад дигаву дигаш, телефон мекуне ба нархи сомонӣ нарха мефаҳмен, миёен ай пеш ай як каса бигем аэропорти Душанбе харидорӣ мекунем. хоб ягон гуфтаниё дорӣ худо? мегӯм иншоаллоҳ. ассалому алайкум ба ҳама подписчикони канали Абдулло Тиҷи ва канали худам Авиакаса Тиҷи. чӣ хеле ки хайхтон тамошо кардесем бародар Абдулло хостем ки як кам тарак чӣ хеле ки блогерҳо ҳозира мегӯянд як кам тар шоу кунем, мақсад бинем ки дар раҳрӯ мақсад одамо дар ҳолате ки як дақиқа ё ин ки як рӯз вақт доранд дар киҳо занг мезананд ва чӣ гуфтаниҳо доранд. иншоаллоҳ ки дар видео мебинед. фақат шумо бародаро подписатсия ва лайка фаромӯш накунед. рафтем иншоаллоҳ ки мебинед дар давоми видео. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. номтонро мегуфтем? нодира. нодира. хоб як бори дига мефаҳмонам ки савол ҳамихелиай масъалан ҳолате шава ки ҳамин рӯз охирон рӯзи шумое дар дунё будан бигем ва шумо як шанс дорем ки як нафар да телефон кунем. шумо ки да телефон мекарден ва чӣ мегуфтем? бениҳоят саволи душвор. намедонам рости гап. намехоҳам бигӯм ки модарамда занг мезанам, чунки мумкин ҳамеша ҳар як нафар бигӯяд ки ба модарам мехоҳам, ки ман намехоҳам ки модарама озор диҳам, зиқш кунам. яъне ки модаратонда телефон кардан намехоҳам. ба касе дигарам занг намезадаму, аммо як видеои кӯтоҳ сабт мекардаму, пас он ба додарам ягон кас мегуфтам ки хушодатсиям. бале, беҳтарин ҷавоб. ва дар видеотон гуфта метавонед ки чӣ мегуфтем? бахшиш. бахшиш барои ҳамаи корҳо, барое ки аз ки аз модарам бахшиш мепурсидам, барое ки ягон фарзанде нест. ман фикр мекунам ки модарашро озор надода бошад. рост? барои ҳамаи корҳотон бахшиш. барои ҳамаи корҳом бахшиш. беҳтарин суханҳо. бахшиш ва раҳмат. беҳтарин суханҳо. раҳмат барои дар видеои мо иштирок кардан. бошед. салому алайкум бародар. ва алайкум ассалом. хуби тенҷа акаҷон? алҳамдулиллаҳ. номтона мегуфта акаҷон? бахтиёр. бахтиёр. акаҷон бигем ҳамихе барнома сиёмка дорем, ҳамихе савол мешавад ки масъалан мегирем ҳолате шава ки ҳамин рӯз
охирон рӯзи шумо бошаву ва шумо як шанс доре як нафарда телефон кунед. Ки да телефон мекардем ва чӣ мегуфтем? ҳама одами наздиктаринам ки мақсад бояд амуро занг бизанаму мабодо ма вафот мекунам. Бале. Ки да телефон мекардем чӣ мегуфтем? Я ҳама беҳтарин ба фикри ман ки не толка ба фикри мера ҳама медонад аввалин ин модарай. Бале. И ака падара муқаддас не ки аввалин модар. Яъне ки модаратонда телефон. Бале, албатта модара занг мезадам. Чӣ мегуфте акаҷон? Аки мақсад мегуфтем ки ай дунё мегзарам ё ки акира рости гап банда маъно намедонам медона ё не дар ин дунё ғайри худованд ҳеҷ ка намедона ки кай вафот мекунад. Аки саволи мантиқӣ ворид шудак да. Агар ки ма бидонам ки фарду бандагӣ мекунам, агар бидонам шумо гуфтеса ки як инсона инҷа не ки кида чӣ гуфтанед мақсад як инсон ма модара мегӯям ки хай мисол ё хобам дидам ё ки мисол дар калам ҳамин хел омада ки мабодо фарду бандагӣ мекунам як гап мегуфтам мисол модарҷон мегуфтам агар дар ҳамин зиндагим ягон сухане ки ман шуморо гуфтагим озор дидагиед маро бубахшед пеш ай марга маро бубахшед тамом дига ҳеч намегуфтам. барои чӣ ки бахшиш ай ҳама беҳтарин ай ман розӣ бошед модар агар розӣ бошанд иншоалло ба хости худованд хаки дохили ҷаннат мешавад барое ки ризогии падару модар ин хичам беҳишт зери қудуми модарон аст мегӯянд. аз ҳамин дараҷа агар ки ман мефаҳмидам ба шарте яъне ки ин ғайри имкон аст ин ягон банда намедонам дар хоб агар бубинед мабодоҳо агар дар зиндагӣ мумкин муозиб барам 20 қадам усам бумурам вафот кунам не ки модарам аввалин дараҷа модар. беҳтарин акаҷон аввалан раҳмат барои дар барномаи мо ин саломат бошед. беҳтарин савол видео кардан. хай салом ай душанбе ба мардуми Москва. бале морам чандин сола набудем иншоалло ин нав омадем меҳмоне бо мерем насиб кара бошад. ватан чхела ака худо ба шукр як ҳафта шид дар ватанам марам 9 сол буд набудам. 9 сол наомада будем? наомада будем. хеле омадем рости хамҷа камтар то хурдем бо ба хости худованд хай билет дорем мерем. мардуми ғариб гиҷой бошед сеҳат саломат бошед сарбаланд бошед канали ака абдуллоро дастгирӣ кунед. саволи ҳам дунявӣ буд ҳам ухравӣ буд ҳам мантиқӣ буд. аку ахирон рӯзи вафота ту бояд ба кира занг бизанӣ модарай на зан на фарзанд ишка модар. боша акаҷон беҳтарин суханҳо. раҳмат саломат бошед. салому алайкум. وعليكم السلام. номтона мегуфтем? Асал. асал номи паспортитон? Паспорти. бале савол ҳами хела масъалан мисол мегирем ҳамин хел ҳолате шава ки ҳамин рӯз шумо ай дунё мегзарем ва як шанс дорем ки як нафарда телефон кунем. ки да телефон мекунем ва чӣ мегем? Очамда ба фикр. модаратонда чӣ мегем? хайри хис мегуне. мегум дӯстат медорам. яъне меги ки бигем ки мақсад ай дунё гузаштанатона мегем мақсад як ҷаҳат бо ғамгин мешава ё ки ҳамин хел мегем? не хай мегум то што ма транағз мебинам а ёд набирор не ки намегумш ки ма мебирам. яъне ки модаратонда. бале беҳтарин раҳмат барои иштирок кардан. боше ассалому алайкум бародар. ва алайкум ассалом. номтона мегуфтем? номи ман Сулаймон. хоб савола як бор дига мефаҳмонам масъалан ҳамин хел ҳолате шава ки ҳамин рӯз охирон рӯзи шумо бошад ва шумо ҳамин қашанс дорем ки як нафар да телефон кунем хайри хуш кунем. ки да телефон мекунем ва чӣ мегем? модарам да занг мезанам. модаратонда. бале чӣ мегем? чӣ гуфтанаш фақат дар ҳамон вақт ҳис мекунӣ и хел ҳечи гуфтанро намедонам. фақат ҳамон ҳолата бошид вақте ҳазор як дард гуфти гап чизе дошта боши надошта боши фақат дар ҳамон ҳолат метавонӣ гапта гуфта ҳечи гуфта наметавонам. мутаассифона сабаб дар чӣ боша ки фақат модар намегӯянд барои бисёри баъд чандин нафарҳо дидан фақат модар мегӯянд бародар. сабаб дар ое ки дар ҳамаи ҳолат дар ҳамаи мош касал мешавад дар ҳамаи ҳолат чӣ пастӣ бошад чӣ баландӣ бошад дар вақт фақат модар да ёдод мезанад на ҷура на арӯс на ягон тазӣ. беҳтарин шахс модарай ки ҳамеша ҳама вақт ёд мекунӣ. яъне шумо ба модаратон мегӯед ки
аз аламаи дунё мегузарам ё ки фақат бигем хайрухуш мекунем бахшиш мепурсем иш ҳамо ҳолати ҳамо вақт ҳамо ҳолати гирифтор мешавад ҳамо вақте дар ҳамо ҳолат ҳамо лаҳзада дучори дар ӯ ҳолат чӣ гуфтанад худаш уже муайян мешавад ҳозир ман ҳичи дар ӯ ҳолатам нестам ҳичи гуфта наметавонам мутаассифона ҳатто фикраш ғамгин мекунад одамо бале чӣ бане вақте дар ҳамо ҳолати вазн дар чӣ ҳолати бошӣ набошӣ дар ӯ вақт фақат аҳамият додагӣ бошӣ вақте кӯдаке пешпоӣ мехӯри очаҷон мегӯй вақте ки як кас плод метавад пил меёбӣ мақсад чӣ ҳолати хурсандӣ чӣ ҳолати зиқӣ бошад фақат дар забон калимаи модарҷон мегӯй ҳатто дар ҳамин ҳолатам фикр мекунам модар зиёдтар ягон номи ҳеҷ ка намебурояд даже дар ҳамин ҳолате ки ширинӣ мекунад ҳамо қадар фақат модарҷон беҳтарин суханҳо раҳмат барои дар барнома иштирок кардан бошем ташаккур хуб ҳамин қадар видео будем ҳамин қадар ҳаракат кардем агар видео маъқул шуда боша фикрҳои худтона дар комментария бинависем ва дастгириро ёд набароре давоми видеоро дар канали и бародар мепартоем мемонем бале силкаша дар комментарияи ҳамин видео мемонем боқи паноҳи аллоҳ боше ҳама вақт худтона эҳтиёт кунед.